امروز مقصد ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ гузарондан аз мақомоти шуъбаи агентии ноҳияи вақт. чанд муддат боз кормандони агентии шуғли аҳолӣ ва меҳнат чорабиниҳои нақшавии худро ки унвони ярмаркаҳои ҷойҳои холии корӣ пешбинӣ мешавад дар минтақаҳои сернуфузи аҳолӣ доир сохта бадин васила харидорони бозори меҳнатро аз ҳисоби афроди соҳибтахассус бо ҷойи кор таъмин менамоянд. масоили зайд бо як қатор мавзӯъ пешниҳоди ҷойҳои холӣ ва вакансияҳои озод дар ҷамоати деҳоти 20-солагии ваҳдати ноҳияи Вахш маҷро гирифт. дар ҷамоати деҳоти 20-солагии истиқлолияти ноҳияи Вахш ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва вазифаҳои озод гузашта истодааст. дар ин ярмарка аз рӯи дархости корхонаҳо ташкилоту муассисаҳо 460 ҷойи кори холӣ пешниҳод карда шудааст. аз рӯи ихтисосҳои бофанда, рисанда, ташхисгар. чӣ хеле ки мебинед дар ин ярмарка таваҷҷӯҳи шаҳрвандон бештар шуда истодааст. барои гирифтани омӯзиши касби рисанда, бофанда 20 нафар имрӯз номнавис шудаанд ки фардо барои сафарбар кардан ба омӯзиш рохат мегиранд ва баъди хатми омӯзиш омада дар ин коргоҳе ки мебинед коргоҳи бофандагӣ ба 460 ҷойи кори холӣ пешниҳод карда шудааст. имрӯз ин коргоҳ имрӯз топагоҳ ба истифода дода мешавад ва шаҳрвандоне ки баъди хатми омӯзиш дар ин ҷо ба ҷои кор таъмин мешаванд ва дар зиндагӣ ба ягон чиз танқисӣ намекашанд. воқеан иқдоми пешгирифтаи агентии шуғли аҳолии ноҳияи Вахш ки дар рӯстову марказҳои ҷамъаҳо тарҳрезӣ шудааст аз чанд самт ба манфиат буда дар баробари оне ки қисмати корҷӯ бо кор таъмин мешаванд ҳамчунин афроди бетахассус мувофиқи завқу хоҳишашон ба курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ фаро гирифта мешаванд. ба занҳои деҳот мисол ото мерасонем. мо аз ин хеле миннатдор ва мисол ташаккур мегӯем ки кадом одаме ки ҳамира ташкил кардаем мо аз онҳо хеле миннатдор ҳастем ва хоҳиш мекунем ки ҳамира мо омада дидем, ҳавасманд шудем, хеле иштирок кардем, мерем ба раисои маҳалла эълон мекунем ки ҳамин хел корхонаи нав мисол раҳмат ба ҳукумати давлат ки моро имрӯз дастгирӣ кардан занҳои хонашина ба ҳамин корхона мо даъват кардем. дар ин деҳот бо ташаббуси як тан соҳибкор фабрикаи бофандагӣ рӯзҳои наздик ба фаъолият шурӯъ хоҳад кард. барои коргарони фардо зиёда аз 20 нафар номнавис шуданд ки бо дастгирии соҳибмулк ишон курси омӯзиширо ройгон гузашта баъди бозгашт дар ин коргоҳ ба фаъолият шурӯъ хоҳанд кард. манучери ҷумахон, Муҳаммадшарифи Темур, ноҳияи Вахш, ҷаҳоннамон.